рӯзатон ба хайру шодӣ бод дӯстон. ноҳияи Дарвоз, меҳмонхонаи Континентал Дарвоз. 90 рӯз шуд. Шукри Худо, мо тамоми кори инҷоро ба анҷом расондем ва ҳозир дуруни дохили утоқҳоро мо мизу курсиҳо ва декор дигар чизҳои меҳмонхонаро ҳозир ҷо карда истодем. ҳозир ба шумо нишон медиҳем дӯстон, ки даромади лобби ин меҳмонхонаи Континентал. бисёриҳо гуфтанд, ки бовар намекунем, ки дар қарӯз ин корро ба анҷом мерасонем. мебинед дӯстон, ба анҷом расид. ҳозир ҷобаҷокунии чизҳо ва шустушу ва тозагӣ ҳозир ин меҳмонхона рафта истодааст. дар ин ҷо як ҷои нишаст, дар ин ҷо бар. ҳозир процесси кор рафта истодааст дар ин ҷо. дӯстон, ин ҷо ресепшн, ҷои қабулгоҳ. ана аз таканаи хеметобад бинед. ҳозир мебарем ва дигар ошёно ба шумо нишон медиҳем боз процесси кор. ҳар як утоқҳоро бо картаи махсус мекушоем. нигоҳ кунед дӯстон. аз рӯи стандартҳои ҷаҳонӣ ҳамаи чизҳоро мо стандартҳои аврупоиро мо дар ин ҷо ҷо кардем. меҳмонхона бояд анамихел бошад, анамихел зебогӣ дошта бошад, анамин намуди стандартҳо ҳатман бояд бошад. ҳар як меҳмонхона дизайни худ ва зебогии худро дорад, ки бо анамин намуди чӯб мо тамоми утоқҳоро зебо кардем. ин худи стандартҳои меҳмонхона бояд анамихел бошад. ва бинед, дар ин ҷо боз ҳозир процесси кор рафта истодааст. мутахассисон дар ин ҷо ҳозир кор карда истоданд. ҳар як ошёнаро бо ранги гилем мо дар ин ҷо расмҳоро овехтем. бинед дӯстон, ба шумо писанд аст ё не? боварӣ дорам, ки ба шумо писанд мебиёяд. ана дӯстон, чорум ошона. дар ин ҷо як утоқи калони президентӣ мо дар ин ҷо ҷо кардем, ки бинед 70 метри мураббаъ мебошад. ин утоқи ҷои дастфурӯшӣ. бинед чӣ қадр зебо шуд. тамоми чизҳои нуқтаҳои сантехникӣ дар дараҷаи олӣ, сифати бениҳоят бо сифати аъло. ҳозир ана ин ҷо ҷои нишасти ҷои корӣ мешавад. хеле ки мегӯянд кабинетни зона. ана ин ҷо мешавад. ҳозир мо мизи кори ин ҷоро оварда ҷо мекунем ва ана ин ҷои тахти хоб. бинед, ҷои тахти хоб 2 ба 2.20.